از акция бехабар намонен. тамоша бино дар мағозаи Шоҳкитс грандиозне акция рафтестай дар тамоми намуди молошон. ҳозир ворид мегардем, аш мода нишон метим. суроға чораҳаи пешина ҷалҷам маркази савдои М-Товер дуюм мошона. Ина чӣ хеле диден, ворид мегардем дуюм мошона даяи мағозаи Шоҳкитс. иҷада медонен шезлонгои фасони 150-180 сомона 99 сомон шидагиай. инчунин мошинчаҳо арзон шидагиай, мебелу гаҳвораву ҳамаи чи арзон шидагиай. хулоса дар кортон боша, ҳатман навороро тамошо кунен. ози ман ҷудогона ҳамаша бо нархош кати шумода мефаҳмонам, ҳатман пайгирӣ кунен навора. ина духтарако дуюм мошона ки ворид гаштен мағозаҳои Шоҳкитс. ина якум шай, ана инаш бошад дуюм шози ворид мегардем. аз наздик бо ма шумода ҳамаша ҷудогона навор гирифта нишон метем. бовар кунен, борошон да гап нест. сифати аввалай беҳад хушрӯвай, бори хичонай, нархо даст расай тамошобино навор гирифта будум, бисёриҳо харид карда раҳматам гуфта буданд. ина боз ҳам акция барои шумо. духтаро нигоҳ кунед, ҳам мебелои фасон омадаи Шоҳкитс да. имрӯз ман омадагем ки шумо да навор гирифта дар бораи нархи наворш камакак маълумот диём. мана марҳамат кассе да дар корай тамоми намуди ина шифонерои кӯдакона ҳастай, калбелош ҳам ҳастай. метонен комплект кунен, метонен ҷудогона харена. комплекташ ҳами спальни гарнитури детски гӯем аз 5000 сар мешава. ҷудогона гирен аз 2500 сар мешава. борошон ҳамаш бори оригинал, дасти аввал сифати олӣ дора. марҳамат ира бинен, ҳозир акция рафтестай бо тамоми намудаш да акция ҳаст, ҳамаша бо арзон мекунан. аз нархое ки ман гуфтум боз ҳам арзонтар мешава. суроға пешина бозори ҷалҷама, марҳамат маркази савдои М-Товер Шоҳкитс дуюм мошона даен. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. барои маълумоти бештар марҳамат муроҷиат кунен. ира бинен охи чӣ хушрӯвай, тамоми намуди мебел дар кораи шумода, гавҳора дар кор ё ки мисол каляскаву дигар дар корай метонен омада аз анами наздик дида харидорӣ кунен. ҳами калибелои круглира бисёри бад мепурсидан. нигоҳ кунен духтарако чӣ хел новинкои фасон омадагиай дар М-Товер, маркази савдои М-Товер, мағозаи Шоҳкитс. марҳамат тамоми намудаш ҳастай. суроғаша бо пурратар мефаҳмонам духтарако, метавонен биёен. пешина бозори ҷалҷама чораҳа даяй маркази савдои М-Товер, марҳамат дуюм мошона мағозаи Шоҳкитс. страничкашона матметид мекунам, бидроя новинкошона бо дароҷа тамошо кунен. нигоҳ кунен духтаро, ино аз 3000 сар мешава то 5000 да. чанд намуд дора. марҳамат доставка низ ҳаст. ҳар якташ дидена тамошо бино. вақте калибери 5000 харидорӣ мекунен ку обши комплекти гавҳора шумода туҳфа мешава. дидена кати курпаву курпачаҳош ози гавҳораҳошон ҳама ҷудогона навор мегирем. нигоҳ кунен комплекташон чӣ хел воимаяй, чӣ хел фасонай. вақти 5000 вай хариден, калибел хариден, анамин гавҳорара комплекташ шумода туҳфа мешава да. марҳамат духтаро, барои маълумоти бештар ма рақамҳои духтарака мемонам, муроҷиат кунен, бо катихчон ҳам суҳбат шавен. акция боз ҳам акция. тамошобинони азиз, дар Шоҳкитс грандиозная акция рафтестай дар анами гавҳораҳои фасон. и ҳама чизош катия комплектош кати тамоми расветкош ҳастай. нигоҳ кунед курпача дорад, даруни гавҳора ҳамаи курпачаҳо ҳама чизош ҳастай. болиштакош кати, рӯпушакош кати. хулас бинен чӣ хел хушрӯвае, дастбандаку хулас. мана нигоҳ кунед духтаро, интихоб хеле ва хеле зиёдай. ҳамино 2500 сомон кам набуд. гавҳораш катия бо 2500 сомон кам набуд. ҳозир акция рафтестай то охири моҳи июла шумо метавонен ҳамагӣ дар 2000 инами комплекта ҳамроҳи гавҳораву инами ҳама чизаш кати бигирен. бовар кунен и хели нархи ягон ҷода нестай. баданам хели болопӯшакҳои эксклюзива ҳар ҷодам намеёбен. дар ҳақиқат ҳам нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯ кардагиан, ҳам болопӯшакҳошон, ҳам ина курпачаҳошон, духташ, и болиштакора бинен охи ҳамаш беҳад моли
мисоли нақс кати духтагай барои фарзандои шумо дар кортон боша ҳатман шоҳкитс биёен. Даставка ҳам доран. Ина дар 2000 ҳамагӣ шумо ҳам гавора мегирен, ҳам ҳамаи курпачаву ҳама чизоша мегирен. Марамат суроға пешина бозори ҷалҷам тамошобино маркази савдои М-Tower дуи мошёна мағозаи шоҳкитс. Инчунин ана хел королевскиёш ҳам ҳастай. Ино нархош дигартаракай тамошобино, лекин агар шумо хоҳиш дошта бошен ина метавонед ки аз анаи модели королевскишам интихоб кунен. Баъд инчунин духтарако 1000 чанд сомашам дорен, на 1200 сомона комплектам доран ҳамроҳи гавҳораш. Агар хоҳен аз умшам нависеншона расмошам мепартоян интихоб кунен, доставкатон мекунанд. 1200 сомон кати гавҳораяй. Намхе болопушаку дигар. Ана ин боша тамошобино акция шудагай 1500 сомонӣ будани комплекто. И фақат курпачаи таги гавҳора надорада, дига ҳама чизаш ҳастай. Марамад ина касседа дар корай 1200 сомон ҳамроҳи гавҳораш. Боло пуш дорад, дидена курпачаҳош, дастбандош, хулас ҳамаи чӣ дорад 1200 сомон ҳамроҳи гавҳора. То охири моҳи июла и акция давом мекунад. Успед кунен, дархост кунен, доставкатон мекунанд ё ки ҳатман омада аз наздик тамошо карда интихоб кунен. Ва духтарако аксияи мехостагитон дар шоҳкитс боз ҳам пешниҳод шудасай. Успед кунен, тамом нашида харидорӣ кунен. Нигоҳ кунен, анами намуди 150 сомона, 180 сомона шезлонго ҳамаш 99 сомон шид то охири моҳи июла. Успед кунен, нигоҳ кунен расветкаоша, моделоша бинен чӣ хушрӯвай. 99 сомон ҳамагӣ, 180-150 сомонанд баъзеош. Лекин барои шумо подписчикони азиз 99 сомонӣ шидагай. Успед кунен, харидорӣ кунен. омада наметонен, рақамошон ҳаст дар рӯи экран, нависен, доставкатон мекунанд. Нигоҳ кунед, инами тараф ҳамаш барои шумо 99 сомон, این طرف باشد 250 سومون 280 سومون. این مدلش ببینن تمام نمودش چخالش میتونن که جداگانه با استیمات کرده شوین. خلاصه من 250 سومون 280 سومون انا این نمودش باشد 300 سومونای. این 300 سومونات چند فونکسیا داره؟ اینا مرامت بینن کچلی کم میشه و یا میشه برای خواب رفتن کودک بعد شزلونگا میشه و خلاصه نمیشه 300 سومونای دیگه همش خیلی دیدستن بهترین نرخوکتی پیشنهاد شدگی سوراغای مغازه شاهکیتس پشینه بازاری جلجم دخترها چهارهای پشینه بازاری جلجم مرکزی سودای ام-Tower دوی ماشینا مغازه شاهکیتس تمام نمودش هست صفاتای زوری زور شاید باور کنن خیلی نرخ یگان جدا نیست اسپت کنن برای توفه میگیرن برای فرزنداتون میگیرن حتما بیاین خریداری کنن این چونین ویاش هم هسته یا اینا الکترونی شلونگوی هم هست بسیاری میپرسن یا ای چانسم تو چانس مای ای 850 سومونه سر میشه و الکترون در کارتون باشه صفاتای زوری زوروش گارانتی داروش مرامت اینا بیننده چه زورای اجاره نوار گرفته بودم بسیاری میدونن چه برای خوشرو دارن یکم دست بعد میدونن نگاه کنن انتخاب زیاده یا به خدمت اسورتیمنتشون بسیاری چی ای شزلونگ چی از انم خیل الکترون کالیبلو اینا ای چند ما سر میشن اینا ای 800 سومون سر میشه و نرخی انم خیل الکترون کالیبل قیمتش چند سوم باشه اینا تا 3,500 را هسته مرامت برای معلوماتی بیشتر مراجعت کنین دستافکا هم دوران کسی دستافکا میخواه نویسن دستافکاتون میکنن تماشا بینا در شاهکیتس نه تنها گهواره و شزلونگ و دیگر چی ارزان شدگی بلکه انم خیلی کلیاسکوی فاسونی نوینکشون اومدگی اکسیا سر دادگن همینا دا میدونین از 350 سومون سر میشه و نرخوی انم خیلی کلیاسکوی پراگولچنی فاسون مرحمت کس سده در کاره اینم خیلی کلیاسکوی خشرو حتما شاهکیتس بیاین یا که نویسن دستافکاتون میکنن نرخوشون از 350 سومون سر میشه مثال نمی 350 سومون خشروگیش ببینن چند نمود میشه و همگی 350 سومون اینجا 700 سوم دارن 800 سوم دارن خلاص تا 7,500 را کلیاسکا میابین 2 в одном 3 в одном همه نمودش هسته میتوانن بیاین از نزدیک ببینن چخیلی گفتم آمدن میتونن نویسن دستافکاتون میکنن 1000 سوم 2000 3000
то 7,5 ра ҳастай. Як борака ганам хел брендови коляскаошона биненда ина марҳамат бисёриё мехоҳанд ягон чизе дошта бошанд дигаро надошта бошанд. Марҳамат Shohkids-да интихоб хеле зиёдай. Аз ами 350 сомон сар карда чӣ хеле гуфтум то 7,500 сомона шумо коляскаҳои фасон меёбед. Ира бинед ва вора бинед падбренч хушруван марҳамат суроға пешина бозори ҷалҷам чорраҳаи пешина бозори ҷалҷам марҳамат ям коляскаи қинябучни хушрувае марҳамат и чанд сумай саб букак нигоҳ кунед духтарако 450 сомон и хобонаки ҳам мешава беҳтарин мана марҳамат тамошобино тамоми намуди коляскаҳоро бо нархи арзон айҷа меёбед. Маркази савдои М Tower пешина бозори ҷалҷам дуюм ошёна мағозаи Shohkids интихоб зиёдай аз ҳисобе ки мисол хеле бисёре ҳар як таира нишон дода намешава. Ман страничкаи хичона мемонам инстаграмда бидроен тамошо кунен ҷудогона ҳамаш анамхе суратошон ҳаст ба ҳазур тамошо мекунен коляскаи дилхоҳтона меёбен. Баъд як чи дига тамошобино касе ки аз иҷа калбел мегира мисол коляска мегира гаҳвора мегира ҳам хел барои говурабандон ҳама чӣ мегира як тӯҳфаи зури зур шумода пешниҳод мекунанд аз номи анамин нуқтаи савдо. Як борака интихоба бинен охе ира бинен тамоми намуди великора аз Shohkids пайдо мекунен бо нархи дастрас медонен ай 300 сомон сар мешава нархошон инҷа барои духтаракҳои ҳам аста писараки ҳам аста хулас тамоми намудуш аст аз 300 сомон сар мешава. қиматаш чанд сума боша калоная подростковый мана марҳамат кас седа дар курай аями 300 сомона сар карда то 850 сомона велика омада аз Shohkids харидорӣ кунен. Бори хичонаи дасти аввала бисёри ами борошона аҳамиятен муқоиса кунен нархошон дастрасай арзонай марҳамат омада наметонен нависен хичон доставкатон мекунанд. Суроға пешина бозори ҷалҷам чорраҳаи пешина бозори ҷалҷам маркази савдои М Tower марҳамат дуюм ошёна мағозаи Shohkids мана тамоша бино касе самакат гирифтани ай вели гирифтани ай барои фарзандош ҳатман як боракак Shohkids биёен як боракак борошона биненда ҳам хе интихобшон зиёдай тамоми намуди велику самакат аз иҷа пайдо мекунен бо нархи арзон бори хичонаи дасти аввалай нархошон дастрасай ҳозир акция рафтеста ина чизе ки мегирен арзон мешава. Нигоҳ кунен самакатошон аз 130 сомон сар меша бовар мекунен ин моделора бинен охи интихобуш чӣ хел зиёдай тамоми намудуш ҳастай то охири навора тамошо кунен электронни барои мисол калоноям нишон метим самакат метавонед аз ваям харидорӣ кунен марҳамат тамоми намудуш ҳаст аз 130 сомон сар мешава 130 сомона 200 сума 250 сума хулас ҳар хелаяй. Баъд нигоҳ кунен ана ин намудо калонодай электронни бисёриё мепурсанд ира бинен барои кор бисёриё мегиранд ҳозир мана ё чанд сумиян электронный барои калоно аз 2000 сомон сар мешава марҳамат нами мошиниҳои фасонша аз аминҷа меёбен интихобуш беҳад бисёрай ассортиментша бинен охи зиёдиша бинен тамоми намудуш тамоми моделош ҳастай бо нархи дастрас. Тамоша бинони азиз инаи скутерора бобинен ё чанд пулан ина электрония на ай 650 сомон сар мешуда инам хел скутеро. Тамошобино мағозаи Shohkids дар маркази савдои М Tower пешина бозори ҷалҷам чорраҳаи ҳавайда дуюм ошёна мағозаи Shohkids страничкашона дар инстаграма отметим мекунам ҳатман бидроен борошона дар уҷа бинен ҳам хе бисёрай борошон баъд тез акция мекунанд боз ҳам арзонтар мекунанд. медонам ки электронни анамхе мошин гирифтанин барои фарзандотон марҳамат ҳозима шумода як нуқтаи савдора тавсия метиҳам ҳатман биёен бовар мекунен аз 450 сомон анамхе мошинчаҳои электроннишон нархиш сар мешава инами 450 сомонай электронияи худаш мерава марҳамат анаиш боша 1000 сомонай ай дига цветушам ҳаста дигар моделш дига цветчам ҳастай и 1000 сомон электронияй баъд иҷада бо 1500 2000 3000 хулас то чанд ҳазорара дорем
تا 6000 را доранд. 6000 иҷода нест вай калони бадай марҳамат метавонен дархост кунен. бори худшона на геликора диден тамошобино бори худшона нависеншона доставкатон мекунанд ё ки биёен иҷода на танҳо мошинча арзонай тамошобино шезлонге ки аса 50 иҷода 100 сомонай бовар мекунен ҳамаи борошон арзонай биёен пешина ориентир тамошобино пешина бозори ҷалҷам 48 будку маркази савдои М-Tower ди мошона даян мағозаи Шоҳ Kids бо калбелошона бинен калбелои хушрӯ доран ё чанд смеян хадунокои калбел гуфтестами чанд смея 250 сомон чанд намуд мешада бо дидена барои хӯрок хӯрдан мешава качелика меша пасту баланд меша хулас чанд намуд мешава ва иёра бинен чӣ хел хушрӯва ё чанд пули боша 850 сомон яна диден и электрония 850 сомон чайкай чай номуша ира бинен чӣ хел зур спортивни марамат барои фарзандотон биёен харидорӣ кунен нархошон бори дигар такрор мекунам арзонай баданай хели бесветиш гуфти гапо ни электрониш ина хели мошинчаи фасон аз 100 сомон сар мешада мана марҳамат тамоми намудуш аз иноям ҳастай як боракак бинен охи калоноша бинен ва ёша бинен духтарона писарона тамоми намудуш ҳастай медонам ки бисёриҳо аз дигар давлатҳо тамошо мекунанд агар туҳфа равон кардан хоҳен марамат ман рақамошона мемонам метавонен дархост кунен бурда ҳамун ҷои гуфтагитон да доставка мекунанд мана марамат ин ҳамучам ҳастай мошинчора бори дигар такрор мекунем мағозаи Шоҳ Kids дар маркази савдои М-Tower қарор дорад пешина бозори ҷалҷам чораҳадаяй биёен тамошобино нигоҳ кунен гаҳвораҳои туркӣ дорена самарқандӣ тоҷикӣ кадом намуди гаҳвора дар корайтона ҳатман биёен мағозаи Шоҳ Kids тамошобино дар ҳақиқат ҳам борошон эксклюзива ягон ҷода нест охи моделора бинен комплект кардаган я намуд фасонакай марамат баъд нигоҳ кунен да гаҳвораҳои ҷудогонаам мефурӯшена комплект ҳам метонен харидорӣ кунен комплектошон духтарако аз 1200 сомон сар меша бовар мекунен аксия рафтеста ҳамун 1,5 комплекте ки гаҳвора дорад дарунаш дабо ҳавай ҳозир 1200 сомон шудагай успед кунен то охири моҳи июла чӣ гаҳвора мегирен чӣ коляска мегирен шезлонг мегирен мебел мегирен барои фарзандотон ҳатман мағозаи Шоҳ Kids омада харидорӣ кунен интихоба бинен тамошобино чӣ хел необычни фасонай аҳамияти духтарако ҳамаи ҳамино бо курпои таги гаҳвора дорана ина болиштошкати беҳад интихоб фасонай зиёдай арзонай муҳимуш иҷода кокну нигоҳ кунен ҳамаи чӣ дорана мана марҳамат мебелошон даку гап нест мебел медонен чанд сумай шифонер ё ки калибел ай 2,5 сар мешава комплект боша ай 5000 сомон сар мешада бори дигар такрор мекунем ин мағоза дар дуюм ошёнаи маркази савдои М-Tower қарор дорад пешина бозори ҷалҷама 48 марҳамат биёен аз наздик бо бинен духтаро агар наворда хушрӯ надида бошен ку рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависен расмоша мепартоянд ба ҳазур тамошо кунен интихоб кунен доставкатон мекунанд ин мебелора бинен охи чӣ хел фасонай сифатошон ку беҳтаринай